чуноне ба ҳамагон маълум аст, баробари фаро расидани фасли баҳору наврӯз як қатор аз анъанаҳои ниёгон низ аз сари нав эҳьё мегарданд. намудҳои миллии варзиш як рукни асосии фарҳанги миллӣ ба шумор рафта, рушду эҳьёи он метавонад дар самти солимгардонии насли навраз таъсир бузург расонад. вобаста ба дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва қарорҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати рушди суннатҳои аҷдодӣ, раёсати кор бо мактабҳо ва иншоотҳои варзишии пойтахт дар якҷоягӣ бо раёсати сохтмони асосии шаҳри Душанбе намоиши бозиҳои миллии варзиширо роҳандозӣ намуданд. дар ин намоиш дастпарварони мактабҳои махсуси варзишии захираҳои олимпӣ ширкат намуда ҳунару маҳорати худро ба намоиш гузоштанд. ҳамзамон гулдухтарони атласпӯшу чаканбабар бо рақсу шеърхонӣ ва намоиши либосҳои миллӣ ҳусни чорабинии имрӯзаро зеби дигар мебахшиданд. наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимии тоҷикон мебошад, ки мо ҳамасола ин ҷашнро ҷашн мегирем. дар ин ҷашнро мо бо хурсандӣ ва бо як шукӯҳи зиёд ҷашн мегирем. дар ин ҷашн духтарон ва занону модарон бар тан либоси миллӣ, яъне атлас ва чакан мепӯшанд. мо боз дастархон мекушем. дастархони худро мо бо ҳафтсин ва ҳафтшин пурра ором медиҳем. наврӯз шуду ҷумла ҷаҳон гашт муаттар, аз бӯи хуши лолаву райҳони санавбар. наврӯз карда ба дилу пиру ҷавон, айёми ҷавони заминдору замон. мо имрӯз гулдухтарон дар ин намоишгоҳ ҷамъ омада ҷашни наврӯзро пешвоз гирифтем ва дар ин ҷо писарон, гулдухтарон ҳар намуд бозиҳои миллиро дар намоиш монданд. яке аз онҳо гӯштинг ва банд ва дигар намудиҳои бозиро монданд. дар чорабини мазкур чавгонбозӣ, бандкашӣ, чиликдангал, шашкаю шоҳмод, бандпарак, сангчабозӣ, сангбардорӣ ва як қатор аз варзишҳои дигар ба намоиш гузошта шуда буд. чугунае ки ба ҳамагон маълум аст, яке аз маъмултарин варзиши тоҷикон ин паҳлавонӣ ё гӯштингирӣ мебошад, ки хушбахтона имрӯз ин мероси аҷдодӣ мақоми ҷаҳонӣ касб кардааст рӯз ба рӯз бештару хубтар рушд меёбад ва насли наврас ба он маҳбубияти зиёд доранд. як гурӯҳ наврасон бо намоиши усулҳои гӯштини миллӣ ба чорабини имрӯза ҷаззобияти дигар мебахшиданд. мо наврасон ба ин нави гӯштини миллӣ шавқ ҳаваси зиёд дорем ва онро меомӯзем. ман тӯли 7 сол аст ки ба ин гӯштинг шавқу рағбат доштам ва онро меомӯзам. гӯштини миллӣ чӣ тавре ки медонем ҷаҳонӣ гаштааст ва тамоми мардуми дунё аз ин нави гӯштинг бохабар шудаанд. кош мекунем ки ин нави гӯштингро хубтар омӯзем ва дар оянда паҳлавони хуб гардем ва ба тоҷикистони худ хизмат намоем. баъд аз соҳиби истиқлол гардидани кишвари азизамон, заминаҳои мусоид барои шинохти таъриху гузаштаи ниёгонамон ва эҳьё намудани суннатҳои миллӣ ба миён омад. дар ин замина як қатор аз бозиҳои миллии варзишӣ аз сари нав эҳьё гардиданд. воқеан аксар намудҳои миллии варзиш ки қаблан ниёгони мо онҳоро эҷод карда бароварда буданд, то имрӯз ба мардум шинос нестанд ва маҳз тавассути чунин фестивалҳо метавон соҳибтамаддун будани халқи тоҷикро инъикос кард. чавгонбозӣ қадимтарин бозиҳои варзиши мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад, ки таърихи беш аз 4000 сола дорад. имрӯз ба ин анъанаи аҷдодӣ таваҷҷӯҳи хоса равона гардидааст ва ҳамеша зари таваҷҷӯҳи масъулин қарор дорад.
албатта сараввал бигӯем ки чавгонбозӣ ин намуди миллии тоҷику форс ба ҳисоб меравад. аз ин сабаб дар гузашта дар ҷашнҳои наврӯз ҳама вақт аз рӯи намуди чавгонбозӣ дар асп ва чавгонбозии пиёда мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ хусусан дар намуди чавгонбозӣ гузаронида мешуд. албатта ба хотире ки ҳамин намуди варзиши тоҷикии суннатӣ мо аз нав эҳё гардад, ҳама вақт мо дар чорабиниҳои наврӯзӣ ҳамасола ин намуди варзишро намоиш метиҳем. барои равнақу ривоҷ ёфтани ин намуди варзиш хело ин муфид мебошад, зеро ин ки чавгонбозии миллӣ на танҳо миллии мо, инчунин ин намуди олимпӣ мебошад ва инчунин мо аз ин намуди варзиш ҳамасола дар мусобиқаҳои на танҳо ҷумҳуриявӣ, балки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ низ ширкат мекунем ва байрақи Тоҷикистонро дар байни дигар давлатҳо баланд мебардорем. Чавгонбозӣ таърихи дуру дароз дорад. Тамоми шоирони тоҷику форси мо дар бораи ҳамин намуди варзиш шеърҳо, қасидаҳо ва ҳикоятҳо карданд. инчунин шоирони мо ин намуди варзишро хусусан барои саломатии байни наврасону ҷавонон беҳад муфид мешуморанд. имрӯз чавгонбозӣ қариб ки дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ, хусусан дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дар минтақаи Бохтар, дар минтақаи Кӯлоб, дар вилояти Суғд, инчунин дар шаҳри Душанбе, дар шаҳри Тобаи Марказ аз намуди чавгонбозӣ машқу тамрин менамоянд ва ҳамасола дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ фаъолона ширкат меварзанд. дар баробари намоиши бозиҳои миллии варзишӣ ҳамзамон ташкилкунандагони ин намоиш аз дигар риштаҳои варзиш ба мисли бокс, волейбол, бадминтон ва акробатикаро низ ба намоиш гузошта буданд ки албатта ин раванд ҳам метавонад дар рушду нумӯи варзишҳои дигар нақши муассир дошта бошад. дар маҷмӯъ имрӯз тантанаи наврӯз бо баргузории бозиҳои варзишӣ хеле ҷолибу дидани ҷараён гирифт. ҳамзамон дар ин ҷараён дастоварди варзишгарони мактабҳои махсуси варзишии захираҳои олимпӣ низ ба маърази тамошо гузошта шуда буд. که میدانیم شاهمات یکی از ورزش‌های ذهنی بوده، از دوره‌های قدیم تا این جانب رشد و نمو یافته است. امروز باشد که در جشن بین‌المللی نوروز را قید کرده ایستادند، کودکان در بازی شاهمات و ششکه مشغولند. این نمودی ورزش را در جشن‌های نوروز با نمایش میمونند که این نمودی ورزش بسیارتر رشد یابد. شاهمات و ششکه را نقض میبینم. میخواهم که در آینده در دیگر دولت ها اشتراک کرده جای اول را گیرم. حاضر من در همین مسابقه اشتراک کرده ایستادم. در مکتب ما محفل هست که در آنجا طلبه ها اشتراک میکنند. من هم یکی از اشتراکچیان آنها هستم. бозиҳои миллии варзишии Тоҷикистон хусусиятҳои хоси худро доранд ки онҳоро аз дигар намудҳои варзиш фарқ мекунанд. ин бозиҳо бештар ба фарҳанги мардумӣ, анъанаҳои қадимӣ ва тарзи зиндагии тоҷикон вобаста аст. ин бозиҳо аксар вақт бо ҷашнҳо ва маросимҳои миллӣ аз ҷумла наврӯз алоқаманданд. воқеан баҳри баланд бардоштани ҳисси худшиносиву худогоҳӣ, ҳамзамон таҳкими тарзи ҳаёти солим дар байни насли наврас, ин иқдом таъсир бузург мерасонад. имрӯз дар ин намоишгоҳ ҳунармандони чирадаст низ маҳсули дастранҷи худро ба намоиш гузошта буданд. همگان معلوم است عین زمان ما قرار داریم در عین جشنگیری نوروز عالم افروز، جشن بهاری و استفاده از فرصت همه را تبریک میکنم و با استفاده از آن فرصتی که ما دعوت شدیم با این چهاره‌بینی که این روز برگزار می شود، با محصول دستی که کودکانی داریم معیوبیت با والدین خود آماده نمودند، ما اینجا دعوتی شدیم و
با تماشابینان و اون مهمانانی که دعوت شدن پیشکش میکنیم. خیلی که معلوم است شخصانی معیوبیت داشته، کودکانی معیوب داشته، این هم یک جزئی جدا نشدنی جامعه هستند و ما کوشش میکنیم که چی در چاره‌بینی های جامعوی اشتراک کنیم، سهم گذاریم و شخصی برابر حقوق کامل حقوق بودن خود را قید نماییم و تصدیق نماییم. در اینجا خیلی که میبینید ما میدونیم که یکی از عرف و عادت‌های جشن‌های نوروز و بهاری این با نمایش برآوردن محصول دستی هست. албатта ҳадафи асосии ин чорабинӣ эҳё рушд ва амалии бозиҳои миллии варзишӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ва тарбияи насли наврас дар рӯҳияи эҳтиром ва арзгузорӣ ба таърих, фарҳанг, расму оин ва анъанаву суннатҳои тоҷикона мебошад. ёдовар мешавем ки ба ҷуз чунин намоишҳо зери сарпарастии раиси шаҳри душанбеи муҳтарам рустами эмомалӣ фестивали бозиҳои миллии варзишӣ ҳамасола роҳандозӣ мегардад ки чунин таваҷҷӯҳ бори дигар метавонад мероси аҷдодии моро ба ҷаҳониён бештару хубтар муаррифӣ кунад.